шогирдони азиз, мавзӯъҳои нимсолаи якумро якҷоя такрор карда баромадем. ҳоло навбати нимсолаи дуюм аст. бояд қайд кунем, ки мавзӯъҳои дуюм нимсола душвор набуданд ва бештари шумо дар давоми дарс фаъолона ба саволҳо ҷавоб медодед. аз ин лиҳоз ҷойҳои асосии мавзӯъҳоро дида мебароему халос. мавзӯъи якум, ки бо сар аъзою аъзоҳои пайрави ҷумла алоқаи грамматикӣ надорад ва аъзои ҷумла ҳам шуда наметавонад, мухотаб ном дорад. вай барои ҷалб намудани диққати мусоҳиб, яъне шунаванда, истеъмол мешавад. модарҷон, бисёр фикру хаёл карда худатонро азоб надиҳед. дар ҷумлаи мазкур мухотаб дар таркиби ҷумла бо як калима омадааст. инчунин мухотаб метавонад берун аз ҷумла ибора шуда ояд. ходимони маориф, сифати донишро бояд баланд бардошт. оҳанги махсуси талаффуз дорад. дар навишт аз дигар аъзоҳои ҷумла бо вергул ё аломати хитоб ҷудо карда мешавад. аҳамият диҳед, агар мухотаб дар аввали ҷумла омада бошад, пас аз он, агар дар охири ҷумла бошад, пеш аз он ва дар байни ҷумла омада бошад, аз ду тарафи он вергул гузошта мешавад. ба мисоли ин ҳавас не додари меҳрубон, ин ишқ аст, ишқи касб. хулас, ҷои мухотаб ҳам дар аввал, ҳам дар байн, ҳам дар охир аст ва он аъзои ҷумла нест. яъне ҳангоми таҳлили синтаксисӣ ба зераш хат намекашед. калимаву ибораҳои туфайлӣ ҳам ба мисли мухотаб аъзои ҷумла нестанд, зеро ба ҳардуяшон савол гузоштан мумкин нест. таърифаш чунин аст: калима, таркиб ва ибораҳое ки ба фикри баёншуда чӣ гуна муносибат доштани гӯяндаро нишон медиҳад, ба мисоли хурсандӣ, таассуф, боварӣ, ғамгинӣ ва ғайра, аъзоҳои туфайлӣ ном дорад. дар ҷумлаи якум гӯянда бовариро бо калимаи ҳақиқатан ва дар ҷумлаи дуюм тахминро бо калимаҳои ба гумонам ифода кардааст. диққат диҳед, аъзоҳои туфайлӣ ҳам ба мисли мухотаб аломатҳои китобатӣ талаб мекунад. аъзоҳои истисноӣ аз калимаҳои туфайливу мухотаб фарқ дорад, чунки аъзои истисноӣ ба аъзои ҷумла илова мешавад, маънои онро равшантар мекунад. ба мисоли, вай дина баъди пешин ба назди гилкорон рафта муддате корашонро тамошо карда истод. дар мисоли додашуда баъди пешин аъзои истисноӣ буда ҳоли замон, яъне динаро шарҳ додааст. мавзӯи дигари мо нутқ аст. нутқ бо ду роҳ нақл мешавад: айнан ва мазмунан. фарқшон дар чист? нутқе ки ба каси дигар тааллуқ дораду гӯянда онро бе ягон тағйирот меорад, нутқи айнан нақлшуда номида мешавад. ягон ҷои нофаҳмо ба фикрам нест. муаллим аз ман пурсид: номи ту чист? иброҳим, ҷавоб додам ман.
нутқи айнан нақл шуда дар нохуна гирифта мешавад. калимаи аввали он бо ҳарфи калон нависта мешавад. баъд аз нутқи айнан нақл шуда ва пеш аз сухани муаллиф виргул ё аломати савол ё хитоб гузошта шуда пас аз онҳо ҳатман тире меояд. ба ҷумлаи дуюм диққат диҳед. нутқе ки аз забони каси дигар бо тағйироти ҷузъӣ ва мазмунан оварда мешавад, нутқи мазмунан нақл шуда номида мешавад. нутқи мазмунан нақл шуда дар шакли ҷумлаи мураккаби тобе меояд. яке аз шикорчиён гуфт ки гӯё дар ҷангалзор бузҳои кӯҳӣ фаровон будааст. аз хусусияти ҳаяҷонбахш маҳрум аст. бештар дар асарҳои илмӣ, публitsистӣ ва ғайра кор фармуда мешавад. мавзӯи охирон аннотатсия ном дорад. аннотатсия характеристикаи мухтасари китоб ё мақола аст, ё ин ки тақриз аст, яъне баҳодиҳӣ ба ин ё он асар. будани аннотатсия шарт ва зарурӣ нест, вале буданаш хуб аст. аннотатсия бояд бо маънӣ бошаду кӯтоҳ, хонандаро бояд ҷалб кунад. баъд аз хондани аннотатсия хонанда ба хулоса меояд ки ҳамон китобро хонад ё не. асосан дар аввали китоб меояд. ба таърифаш диққат диҳед. яке аз навъҳои тақриз аст. дар он мазмуни умумии ягон китоб, мақола, дастнавис ва ғайра мухтасар баён мешавад. ҳама гуфтаҳоро ба хотир гирифта дар санҷиш сазовори баҳои хубу аъло шавед. то боздид.